Бо салом, бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ аз студияи марказӣ дар шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ҳамроҳатон. Нахуст сархати мавзӯи имрӯз, 18 январ. Оморҳои расмӣ нишон медиҳанд, ки дар як сол нархи маводи озуқа дар бозорҳои Тоҷикистон ба таври фавқулода баланд рафтааст. Акси садо аз Душанбе ба боздошти Алексей Навални, раҳбари мухолифони ҳукумати Русия. Дар дили кишварҳои пасошӯравӣ як умедворӣ ё ки як боварӣ пайдо мешавад, ки мо ҳам метавонем айнан чунин корро кунем. Дилбастагӣ ба Тоҷикистон то лаҳзаи вопасин ва ё даргузашти охирин сокини яҳудитабори шаҳри Хуҷанд. Бисёр вожаҳои русиро истифода мебурдам, мегуфтам, ки «я там был никто», яъне ки ман дар он ҷо ҳеҷ кас будам, дар ин ҷа ман як шахсият ҳастам. Президенти Русия ба ҳукумати ин кишвар дастур додааст, ки то 1 марти имсол масъалаи ҷалби содаи муҳоҷирон ба сохтумонҳоро бо назардошти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баррасӣ намояд. Дар ин бора расонаҳои Русия гузориш доданд. Вазорати сохтумони Русия гуфтааст, ки феълан бахши сохтумон ба 190 ҳазор коргар ниёз дорад. То моҳи декабри соли гузашта дар 50 минтақа камбуди нерӯи корӣ, асосан аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Украина, ҷой доштааст. Қаблан ин вазорат дар замони пандемия пешниҳоди осон кардани вуруди муҳоҷиронро ба Русия ба ҳукумати ин кишвар фиристода буд, вале амалан дар ин самт коре ҷараён нагирифта, дар бораи иҷрои он хабаре нашр нашудааст. Аммо Русия аз дирӯз ба ин тараф бо хабари дигар дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ қарор гирифтааст. Рӯзи гузашта Алексей Навални, пешвои мухолифини давлат дар Русия, зимни бозгашт аз Олмон дар фурудгоҳи Москав дастгир шуд. Боздошти мухолифи сарсахти Путин дар Тоҷикистон ҳам вокунишҳое дар пай дошт. Коршиносони ҳамсӯҳбати Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло таъкид карданд, ки ин қазия барои кишварҳои собиқ Шӯравӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, метавонад сабақҳои манфӣ дошта бошад. Дар Тоҷикистон ба хабари боздошти Алексей Навални назарҳо гуногун аст. Бархеҳо инро нотавонии ҳукумати Русия дар баробари як шахс номиданд. Гурӯҳи дигар мегӯянд, бозгашти Навални як навъ иғвоангезии мухолифи Путин аст. Боздошти ӯ ин аллакай, гӯем, рӯйрост нақз кардани ҳуқуқи инсон, ҳуқуқи ё ки озодии баён дар кишвари Русия аст. Ва чӣ паёмаде хоҳад дошт, ин аз он вобаста аст, ки то куҷо давом меёбад ин қисса. Барои Русия дар ҷаҳони иттилоотӣ як зарба аст ва умуман як зарба аст, ки як кишвари бузург муқобили як нафар чунин бархурд дорад, яъне чунин тарс дорад аз як одам. Аммо хабарнигор Наби Юсупов дар ин бора назари дигар дорад. Ӯ мегӯяд, қарори ҳабси Навални аз қабл содир шуда буд ва мақомоти рус чораи дигаре ба ҷуз аз боздошти ӯ надоштанд. Навальный заранее знал, что Навални аз қабл медонист, ки ӯ таҳти ҷустуҷӯи мақомот қарор дорад, ва ӯ дидаву дониста ҳукуматро ба таҳрик овард. Ҳукуматдорони рус ҳам омодагӣ гирифта буданд барои боздошти ӯ. Онҳо ҳам содалавҳ нестанд. Ба онҳо лозим набуд, ки ба ин иғво дода шаванд, аммо онҳо чораи дигаре надоштанд, ба ҷуз ин ки ӯро боздошт кунанд. Намеренно шел на провокацию, на провокацию именно российских властей. Мақомоти расмии Тоҷикистон то ҳол дар робита ба боздошти Навални изҳори назар накарданд ва расонаҳои давлатӣ низ аз боздошти ин мухолифи рус хабаре надодаанд. Вале коршиносон дар Тоҷикистон мегӯянд, боздошти Алексей Навални метавонад сабақе барои кишварҳои пасошӯравӣ бошад. Бо дидани он ки Русия як мухолифашро ба чунин тарз зиндонӣ мекунад ё ки озодии баёнро нақз мекунад, дар дили кишварҳои пасошӯравӣ як умедворӣ ё ки як боварие пайдо мешавад, ки мо ҳам метавонем айнан чунин корро кунем. Ва дар ҳолате ки, масалан, камтар мушкилиҳо ба сар меояд, албатта, бародарбузурги мо аз он дастгирӣ мекунад, чунки аллакай худаш таҷрибаро дорад. Боздошти Алексей Навални вокунишҳои ҳукуматҳои аврупоӣ ва ниҳодҳои мудофиаи ҳуқуқи башарро дар пай дошт. Бар асоси қонун мумкин аст Алексей Навалниро то ба 3,5 соли зиндон маҳкум кунанд. Кумитаи омори Тоҷикистон дар гузориши нави худ болоравии нархҳоро дар соли гузашта натиҷагирӣ кардааст. Аз оморҳои пешниҳодӣ бармеояд, ки қимати анвои ғизо дар бозорҳои Тоҷикистон дар соли гузашта то 42% ва маҳсулоти саноатӣ то 6% афзоиш ёфтааст. Соҳибназарон мегӯянд, мақомоти тоҷик дар 30 соли истиқлолият натавонистанд Тоҷикистонро аз кишвари танҳо истеъмолкунанда ба тавлидкунандаи маводи ниёзи мардум табдил бидиҳанд. Барод Юсуфӣ бо омори нархҳо ошно шуд. Равған, шакар, картошка ва тухм дар сабқати болоравии нархҳо дар бозорҳои Тоҷикистон дар соли гузаштаи 2020 хеле пешсаф буданд. Оҷонсии омори назди Раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон хулоса кардааст, ки соли гузашта нархи равған 42%, шакар 40%, картошка ва тухм тақрибан 20% боло рафтааст. Гароншавӣ ба дигар маводи ғизоӣ низ дар тӯли сол низ хос будааст. Всё подорожало, яйца 12 рублей. Ҳама чиз гарон шудааст. Пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. Кор ба куҷо рафта истодааст? Лекин фабрикаҳои мурғпарварӣ сохта истодаанд. Ҳамаи чиз қимат шудааст. Тамоми чиз, орд, картошка, ҳама чиз гарон шудааст. И картошка, и моркошка, всё подорожало. Дар миёни мева ва сабзавот нархи лимӯ дар соли 2020 наздики 25% ва помидор беш аз 8% ҷаҳиш доштааст. Як сабаби болоравии камсобиқаи нархи лимӯ ҳамагирии коронавирус гуфта мешуд, ки талаботи сокинон ба якбора боло рафта буд. Дар оғози пандемия ва чанд рӯзи ба таҳлука афтодани мардум нархи орду, равғану шакар ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалия боло рафт. Баъдан каме поин шуд, аммо ба сатҳи пешина барнагашт. Таҳлилгарон болоравии қимати маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистонро ба он бастагӣ медиҳанд, ки кишвар бештар истеъмолкунанда аст, на истеҳсолкунанда. Мо ино мегӯянд, ҳарсола қариби 1 миллион тонн истеҳсол мекунем, лекин ин хел бояд набошад, чунки картошка дар ҳудуди 800 ҳазор тонна барои як сол басанда будааст барои таъмини худамон. Лекин вай рақамҳое ки омор метиҳад, ба фикрам, ё ҳамон чиз вазорати кишоварзӣ метиҳад, камтар ва нодуруст мумкин бошанд, чунки мо картошкаро бисёр аз Покистон, аз дигар давлатҳо, ҳатто Россия чиз мекунем, мебиёрем. Дар соли гузашта қимати маводи сӯхт, аз ҷумла гази моеъ, каме бештар аз 1%, бензин ва солярка мутаносибан 13 ва 17% поин рафтааст. Дар маҷмӯъ дар бозори Тоҷикистон маводи ғайриғизоӣ дар соли гузашта ҳудуди 6% афзоиш доштааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Ҳомиёни ҳуқуқ ва паноҳҷӯёни уйғур дар Туркия метарсанд, ки баъди тасвиби як созишнома дар парлумони ин кишвар дасти мақомоти интизомии Чин то ба онҳо мерасад. Туркия то ҳол паноҳҷӯёни уйғурро ҳамфарҳангу ҳамзабон гуфта ба Чин истирдод намекард, вале ҳоло мумкин аст баъди тасвиби созишнома ин сиёсаташро дигар кунад. Гузориши Садои Амрикоро дар ин бора ҳамкорам Тоири Сафар пешниҳод мекунад. Мадина Нозимӣ ҳар рӯз бо ҳамзабонони дигараш дар назди консулгарии Чин дар Истанбул ба зидди саркӯби ин ақаллият дар зодгоҳашон эътироз мекунанд. 4 сол аст, ки аз ҳоли хоҳарам ҳеҷ хабаре нагирифтаам. Шунидам, ки мақомоти Чин ӯро ба урдугоҳ бурданд ва 2 сол пеш ҷавоб доданд. Баъди соли 2019 ӯро бо иттиҳоми ҷудоиталабӣ дастгир карданд, чун дар донишгоҳи Туркия таҳсил кардааст. Tekrar bölücülükle suçlanarak tutuklanmış. Туркия даҳсолаҳо ба паноҳҷӯёни уйғур ҳаққи паноҳандагӣ додааст, аз ҷумла ба онҳое ки Чин ба терроризм муттаҳам мекунад. Азбаски парлумони Туркия созишномаи истирдод бо Чинро баррасӣ мекунад, ҳомиёни ҳуқуқ нигаронанд, ки паноҳгоҳи амни уйғурҳо зери хатар мемонад. Агар парлумон созишномаро тасвиб кунад, Туркия ӯҳдадор мешавад, новобаста аз он ки ҷинояти касе собит шудааст ё не, ӯро ба Чин биспорад. Созишнома ҳам дар замони тақвияти ҳамкориҳои иқтисодӣ ва молии Туркияву Чин ба имзо расид. Чин таъмингари асосии Туркия бо ваксина ба зидди COVID-19 аст. Таъхир дар интиқоли ваксинаҳоро як василаи фишори Чин барои тасвиби ҳарчи зудтари созишномаи истирдод дар парлумони Туркия хонданд. Аз бими қабули созишнома яке аз раҳбарони уйғурҳо барои ҷалби ҳимояти ҷомеаи Туркия ба шабакаҳои иҷтимоӣ рӯ овард. Саид Тумтурк мегӯяд, вокунишҳо мусбат буд. Вокунишҳои бисёр мусбат буд, ки моро хушҳол кард. Бародарони турки мо ба хонаҳои ҳамсояҳои уйғури худ рафта ва гуфтанд, ин қонун дар Туркия намегузарад ва мо бо шумо ҳастем. Агар қонунро қабул кунанд, моро ҳам бояд бо шумо ба Чин бисупоранд. Магар аз ин ҳимояти бештар мешавад? Мавлуд Чавушоғлу, вазири умури хориҷии Туркия, ки зоҳиран аз ҳимояти ҷомеаи кишвараш аз уйғурҳо огаҳ аст, гуфтааст, ҳеҷ яке аз онҳоро ба Чин намедиҳанд. Вале чунин ваъдаҳо тарси уйғурҳоро кам накардааст. Ба сабаби ҳамкориҳои афзояндаи иқтисодиву технологӣ бо Чин, ба фикри ман, дигар Туркия ошкоро ба уйғурҳо кӯмак намекунад. То кунун Туркия яке аз қавитарин ҳомиёни уйғурҳо буд, вале аксарияти онҳо ҳоло бим доранд ва метарсанд, ки дигар ин кишвар манофеи иқтисодиашро болотар аз ҳуқуқи онҳо мегузорад. Бозам бармегардем ба Тоҷикистон. Охири ҳафтаи гузашта дар оромгоҳи Хуҷанд шахсеро ба хок супурданд, ки метавонист дар ҳар кишвари пешрафтае зиндагӣ кунад. Ӯ се дафъа ба хориҷа рафт, вале бе Хуҷанд ва мардуми он зистан натавонист ва ба ин ҷо баргашт. Зода ва парвардаи шаҳри Хуҷанд Ҷура Абаев, охирин сокини яҳудитабори маркази вилояти Суғд, дар синни 83 даргузашт. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Хуб, барномаро идома медиҳам. Ба як варзишгари фаронсавӣ, ки қаҳрамони дучархасаворӣ дар роҳҳои кӯҳӣ аст, ним соат зарур шуд, ки ба як бинои баландошёнаи 140 метрӣ дар маҳаллаи Дефанси Париж барояд. Ӯ ин корро барои як кори хайр ва имдод ба кӯдакони гирифтори бемориҳои сахт анҷом дод. Тафсилот дар гузориши Каюмарсиято. Орлен Фонтенуа дастоварди навашро таҷлил мекунад. Қаҳрамони дучархасаворӣ дар ноҳамворӣ 768 зинаро дар ним соат боло рафт ва ба ошёнаи 33-юми осмонхароши Тринити дар маҳаллаи Дефанси Париж расид. Ба гуфтаи варзишгар, расидан ба ин табақа кори сахте буд, чун дигар қуввааш намерасид. Ба худ мегуфтам, ки ин зинаҳо тамом намешаванд. Ҳар қадар боло мерафтам, ҳамон қадар дард зиёд мешуд. Ҳарду китфам, пойҳоям, тамоми баданам дард мекард. Хушҳолам, ки тамом шуд. Зинапои охирини оҳанин лағжону ларзон буд. Ба гуфтаи варзишгар, бинобар пандемияи ковид-19 ҳамаи мусобиқот лағв шуданд. Мусобиқа бо худро ӯ барои хайр дар ҳаққи кӯдакони гирифтори бемориҳои вазнин анҷом додааст. Хуб, бинандагони азиз, ҳоло гузориши шумо аз Хуҷанд тақдими шумо мешавад, тавре ваъда додем. Очень друзей много у него в Душанбе, очень друзей, в очень много друзей. Дар Душанбе ва Хуҷанд дӯстони зиёд дошт. Ҳаҷвияҳои зиёд медонист ва бисёр шахси хушсуҳбат буд. Дар ҷавониаш хеле боқувват буд, вале дар пириаш саломатиаш бад шуд. Аз Ҷура Абаев панҷ духтар монд, ки дар Исроил ва Амрико зиндагӣ мекунанд. Вай то лаҳзаи охири ҳаёташ дар кӯчаи Шӯрои наздики бозори Панҷшанбе бо як хонаводаи тоҷик ба сар мебурд. Бо даъвати фарзандон се дафъа ба Исроил рафт, аммо боз ба Тоҷикистон баргашт. Дӯстонаш мегӯянд, дар Исроил ягон мушкил надошт, аммо мегуфт, самимиятеро, ки дар Тоҷикистон дидааст, ҷои дигар пайдо накард. Бисёр вожаҳои русиро истифода мебурданд, мегуфтанд, ки я там был никто, яъне ки ман дар он ҷо ҳеҷ кас будам. Дар ин ҷа ман як шахсият ҳастам. Вақте ки ман ба бозор наздик мешавам, ана акои ҷӯрако омада истодааст, гуфта одамо гуфтанд, ба истиқболи ман мебарод. Ғайр аз ин, ино ҳамин, яъне ки коллексионер буданд. Бори охир ки ман рафта будам, як ханҷаре ки дар давраи амир сохта шудагӣ буд, Амир Олимхон, нишон доданд, ки ҳамин ёдгор аз асри 19 аст. Ҷура Амакро дар қабристоне дафн карданд, ки таърихи беш аз 100 сола дорад ва ҳудуди 1000 нафар яҳудитаборон дар Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо поён ёфт. То фардо, худо нигаҳдор.